ما در پیش خونه تربوز میفروشیم، در پشت خونه. بعد یک دو سه روز پیش از هوای نوردین میگذره، باید از اون طرف را میگه که شما پاتنت دارین؟ خطی چنوی خودش میخنده. بعد یک دو سه روز بعد میبیه با ما میگه که دیگر در پیش جرود مرا در پیش جرود مرا بگه با هم خیلی شوخی نکن، چنوی خودت خیلی شوخی کن. بعد با میخندد با میره از پس کارش، باید 2 دقیقه پس میبیه. این نوردین چند ساله است؟ این نوردین یک کنکورس نمیدونم چند ساله. باز میاد بعد عزیز رفیقم میگه که در جا میخونی، بعد میگه که در کامرسکی. بعد پرسیدم شدن که 33 چند کس میخونه در کامرسکی؟ بعد گفت که بسیاری ها، ما یک 4 هم صنف هستیم. بعد عزیز میگرده شوخی میکنه، میگه که 3 کس داخل شید سمختی، تو یک کس کیتکش ده داخل شید هم که میخنده. نوردین هم چون میخندی شوخی خد. بعد 2 دقیقه پس رنگ روش وجه دیگر شد نوردین. که بعد من گفتم که نوردین تو خفه شده اگم چی؟ بعد گفت که نه خفه نشدم و این یک کم گفت عزیز خیلی تپ تپ کرده، گفت که پریکولیست های رنگی ازدی باید سبود. و من گفتم که خیلی نکی یه تو کلانه چنی خدا خد شوخی که گفتم شوخی نفهمید. که بعد یمی دیگر گفت که شما خود رفته یعنی کلانه هم خیلی دوی که ده خورد کرد، با ما هیچ نگفتیم. گفتیم ما جورای عزیزم بخشیش پرسید که او مخیش که می بخشید برای کنید. با همی خیلی رفت. بعد آمد، بعد یکون ساعت 10 شد چند شد آمد خطی یک کش با ماشین 4 کس آمدن فرامدن دادوی گرفتن عزیزه زدن، هم نوردین فرامد زدن. با ما وقتی که عزیزه زدن در آبخوری بودم آمدم که مرا کفته سب من خورد کرده سب نظام اکه نوردین. آمدم سلام علیک کردم، گفتم اکه نظام سادی نغزی، گفتم با گفت که تو دشنام کرده خورد میکرد که تو 33 تا فلانی میکنه میخواه شما بودکای خود رفتگین. من گفتم اکه ایستا، گفتم اول نبودی من نقل کنم چی گفت شید که همون وقت در اوجه خفا کسی زد. با گفتی بچه ها نوردین زد که هم خیلی میگفتم باش شتا خطی بیسا زدم، هم خیلی هوش رفتم دیگه هیچ چیزی یادم نیست. خستم درون یادم بگوندم کسی که شده کده بردم. این 4 نفر چند نفر شناخت؟ نظام اکه نوردین خودشه با همکاری نظام. این نظام چیکار است؟ این نظام در نوعیه فیدراسی مفتش این وای بعد نفهمیدی که کی تو را گرفته برده است، اون جراحات کجا شده؟ یک جوره هم با گفتی همون بچه یک جوره هم گرفته برده است وقتی بهجده دلیل اون جورایی که قتیل بوده اول او را میزدن و کجا شد؟ وای گریخت نه گریخته کم تروس نشد. ایازر کجا هستن؟ بازی باید در پیش همه تبریز یعنی ضرر زیادتر به تو رسید؟ ضرر زیادتر نو یعنی زدن دو رفتن؟ بعد دشتن تیز ماشین در رفتن دیگه ندیدی؟ نه همجا بچه را روی کردن که ما شیمون شده میخواه نه نویس که ما در زر مثال گب میرسه ما میرسه هستیم خیلی تو من نمیدونم خطی قدر میدونم. یکم برو مادن خبر کرد؟ اون بچه های زدگی نه دودارش آکاش؟ نه خیش تاورش آمد بچه های داشت. راست دیگه روز 24 ساعتایی که همین حادثه روی داد، این البته تخمین از 10 به 11 شب بود. من وقتی که ماشین خطی نزد خانه آمدم بینم همون حد و همسایه اندام پریشان خطی با من نگاه کردم. پرسیدم که یکون گپ باشد چی باشد. بعد همون همسایه گفتن که همینجا یک جمع شده و فکرم همین سر شما زدگی. من خیلی کم طرف فرزند جگربندی هر یک کس است.
як ҳайрон шудам, гуфтам кадом бача? Гуфтан ки писари калония Соргон куҷояд? Дар ин вақт ман аллакай писарчаи дуюмам Алишер назди ма, гуфтам ками Соргон? Ав намедонам аз тарс буд, аз ҳарос буд, аз чӣ буд ки отаҷон намедонам задан ҳамин акаҷон киҷо буд исуси. Пас ман акаҷон ин ҳамин ҳамсари Соргона акааш мебошад. Ман да занг задам, акаҷон киҷо даштам, гуфт ки мо дар шӯъбаи осебшиносӣ беморхонаи қарияи боло. Вақте ки ман инҷо омадам мебинам дар таги асбоби рентгенкунӣ писари ман беҳуш хобидааст. Хеле ҳама ҳозир ин либосош иваз карда, вале либосҳо ба хотире ки онҳо барои рафти тафтишот муҳиманд, мо онҳоро ҳамчун муҷавваи тасдиқкунанда, маводи тасдиқкунанда нигоҳдорӣ кардастем. Ман бинам ҳама пори хун рӯзи ҳайрон шудам, Соргон ки гап намезад. Ман интизор шудам, пурсидам чӣ кор кардам? Гуфтанд ки ҳамин фалониҳо омадан. Ман рости ба худам савол додам ки мо ҳар бегоҳ пеш аз хоб як хел бегоҳӣ чарх мезанем дар ҳудуди ҳамун маҳалла, ҳамаи нафарои ҳамин кора карагиян, ҳамин яъне ки ҳамин ташкилкунандаи кор, низом, мо падару модари ира хуб мешиносем. Мо ҳадда ҳамсояи солҳои сол ҳастем. Ӯ кас мана мебина, акай тақдиршо гуфта салом алейк мекунад. Ман гуфтам ман ҳайрон ки ман дар тӯли 22 соле ки дар ин маҳал зиндагӣ мекунам, зарари ман ба ин оила чӣ бошад ки нисбати фарзанди ман ҳамин раво дидагӣ. хуб баъд рости ман хеле ки худам ман хизматчии давлатӣ ҳастам, албатта аз қонуну қонунгузории амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон, ман аз ҳукумати Тоҷикистон ман имрӯз сиёсате ки худи ҷаноби оли президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ нисбати амнияти кишвар дорам, ман ин чиза 100% ман гуфтам ки ягона чизе ки ман мекунам, ман ин муроҷиати расмӣ ба сохторҳои қудратӣ аст. Ман дарав ариза кардам ба номи сардори шӯъбаи корҳои дохилӣ ва ҳамчунин ариза кардам ба номи прокурори ноҳия. Ман рости гап дар назди прокурори ноҳия бевосита худам рағбат гирифта дар омадам. Бо прокурори ноҳия ман бисёр изҳори миннатдорӣ мекунам ки дар як сатҳи баланд ман рости гап қабул кардан, аз ҳолу аҳволи писарам пурсидан ва дар фавран ҳамун чораҳои фаврӣ андешида ман рости гап вай кардан ки дар асоси ҳамун аризаи пешниҳод карда рости гап оё ҳамин мавода ба дасти яке аз ёрдамчиҳои калони худ супоридан. Рости гап ман фақат як чиз ҳайронам, не ки хоҳони он ҳастам ки ин солҳои ҷангӣ нест. Худо ба шукр имрӯза Тоҷикистони мо давлати соҳиби истиқлоли мустақил аст, президент дорад, роҳбари ҳукумати давлат дорад, як ҷамъияте мо дорем ки солиму вардам аст. Ки ман ҳайронам ки чунин афрод, чунин шахсе чи тасодуфӣ дар ин сохтори қудратӣ ба кӯмаку дастгирӣ ки омадааст рӯи кор, ана ин барои ман муаммо аст. ҳозир барои мисол аз ҳар тараф назди ман ин шиносо аз даъвоат гузар, инат гузар. Ман бародарои азиз, ман як чӣ мегӯям, даъвогузарӣ ин тур мешавад ки агар барои мисол ҷавонҳо ҳастанд, як ҷо ҷанг мекунанд, ягон ҳолатҳое мешавад ки ду бархурд мешавад, барои мисол як ҷанг мешавад, вай ҳамин характери як стихиявӣ дора, ҳам ту ба амал ин бача худаш корманди соҳаи қудратӣ, муфаттиши шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе 3 моҳ пеш ин одама таъин карда, мо расман тасдиқ кардем ки ин дар ҳамин мақомот кор мекунад. аз ин мақомотҳо назди ман ҳазор одамо гӯем воҳимаи баъд мешад, чандин нафар одамо омаданд ки аризаатро гир, ин як хеле ин хатари таҳдидӣ ҳам дорад. Ман рости гап ба телефони боварӣ ман эътимоди комил дорам ба вазорати корҳои дохилӣ. рӯзи 25 бегоҳ соати 19:34 занг задам, қариб 9 дақиқа телефонӣ мо суҳбат доштем. Ман рафти ман ин ҷароҳатҳои вазнин бардоштани писарам гуфтам, рости гап охи як чизи дига аст бародарои азиз ки ин устухони пеши сари инсон, ин ҳамун устухоне аст ки агар он варзишгароя бинем, мана он десантчиоя бинем, бо ҳамин сар вая мешананд, хишта мешкананд. ин нахуб писари ман барои кадом гуноҳаш, барои кадомаш ин хел зада шикастагиам. ина мо томография нишондодаш ҳаст, мо ина пешниҳод ман ҳамин қадар манам таҳдидошам ман гап намезанам, таҳдидошам характери илтимосӣ доштанд, не ки ман мегӯям ки то аз ҳамин зиноҳои поён сар кардагӣ, то ҷаноби олии президенти кишвар, ман дар сайти сомонаи кас менависам, бигзор ин
одамои тасодуфӣ дар ин сохторо дар зиноҳои поёнӣ кор накунанд. ҷои оно инҷа нест, ҷои оно маҳбас аст. Бояд дар асоси қонунгузорӣ анамуҷа бояд дар маҳбас шинанд. чунин шахсони тасодуфиро бояд дар ин сохтори қудратӣ равна диҳанд. охир вақти рости гап барои мисол ман бо ҳамун намояндаи вазорати корҳои дохилӣ суҳбат доштам. ман ба як маданияти баланд як вай хати ман гуфтам охи бародар ази ки инора дар ин сатҳ таъин мекунад? наход ҳами имрӯз ҷомеаи мо ба ҳамин бесаводову шахсои тасодуфӣ ниёз надорад. худо ба шукр мо дар ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 32-35 та масои таҳсилоти олии касбӣ дорем. аз ҷумла чандта мо 3-4 та масои қудратӣ дорем, академия дорем. худи ҳамин бачаам академияи вазорати корҳои дохилӣ хатм кардааст. ман лутфи гап шубҳа дорам ки дар ҳамин академия ҳамин таълим ин бача худо медонад ин киҷо таълим гирифтааст, ин киҷо вай гирифтааст. ин дар ҳамун маҳаллае ки мо зиндагӣ мекунем, маҳаллаи 33 микрорайон, ҳама аз он метарсам. ман рости гап як чизи дигар рост мегӯям барои шумо ки дар рӯзи ҳамин ҳодиса рӯй дод дар назди фарзанди ман 7-8 та ҳамин рафиқоям писари ман мештам ҳозир ва ё ҳатто аз додани ҳамин нишондоди вай гирехта гаштиянд ки моро мумкин пага таҳдид мекунанд мезананд. барои ҳамин хоҳиш ки ба ҳамин чиз баҳои воқеӣ дода шавад, ҳамин ҷинояткорро будонанд дар сатҳҳои дигарам ки дар ҳамин сохторҳои қудратӣ, дар ҳамин зиноҳои пасташ ҳамин одаморо таъин мекунанд, ба ин чиз хотима дода шавад. ин солҳои вай нест. ин худо ба шукр нерӯи имрӯзаи масои таҳсилоти олии касбӣ мо ҷиҳати тахассусмандишон мераса. ин бачаро на 3 мошин таъин карда иди 3 сол кор кунад, чӣ кор мекунад? ин худаш ҳаст. ҳаки имрӯз падару модараш назди ман омадаву ёру бародараш хоҳаронаш ман аз эҳтироми ҳамсоягӣ мебахшед. ман 22 сол дар ҳамин маҳалла зиндагӣ мекунам. бо бовари том гуфта метавонам ки ба ҷуз фоидаам зарари ман ба ягон сокини ин маҳалла расидагӣ нест. ташхисҳои тиббии Сорбон чӣ нишон доданд? рости гап мо ташхисҳои тиббӣ, ду ташхиси тиббие ки вай ба хотире ки ин осеби дарунӣ ҳаст, мо вай дорем. сиёмкаи рентген дорем. рости гап ба хотире ки бо вақти ҷараёни намун мурофиаҳову дигари ҳолатҳои баҳсӣ нашаванд. чунки як кас мумкин гӯяд ки ин шикаст 1-2 ҳаст, 1-3 ҳаст. ба ҳамин хотир ман дар ин маркази ташхисии нурафзо ки бисёр як асбобҳои ҳозиразамони компютерӣ ҳаст, ман онҷа томография кардам ки маблағи калон меистад. рости гап ҳамунҷа нишон дод, ҳамина нишон дод ки ҳамин устухони пеши сар ки ҳамин қадр сахт аст, хишт ба ин мешкананд, 1/10 сантиметр шикастагӣ аст. ин ба он ҷиноятҳое ки характери вазнин доранд, тяж ки мегӯянд ба забони русӣ, ба ҳамоно аз рӯи ки ман бо мутахассисон суҳбат дорам анхел аст. барои мизор дар назди қонун ин бача ҷавоб шуд тяг. баъд рости гап он маҳалларо нисбати ҳамин худи бачаҳои мактабхону синни соли ҳамин баъди мактабӣ як аҳамияти ҷиддӣ шавад. нозирони минтақавӣ дар маҳалло дуруст кор кунанд. ин бачаҳои солҳои сол ба фикри ки медонад ба ғайри писари ман чандин нафарҳои азадагӣ аст ва ё муроҷиат карагӣ нестанд аз тарсу ваҳми худ. ман мебахшед аз ҳеч ка тарс надорам. худои таоло тори сар аст, давлат соҳиб дорад имрӯз. барои ҳамин ман ҳамин боварӣ дорам ки ҳамин таҳлилҳову ҳамин омӯзишҳову ҳамин рафти кори ҳама ҳамин чизо ба ин масъала баҳои воқеӣ медиҳад. ҷинояткор ӯ задааст надааст, не ки ӯ ташкилкунандаи кор аст, корманди ҳифзи ҳуқуқ вақте ки ташкил мекунад ӯ суистифода аз мансаби хизматиш аст, он иштирок дорад. худи ҳамин ҷиноят бояд ҷазоша дар назди қонун бинад. ман ҳамин ба ҳамин хотир бидонам ки ҳамин хеле гапҳо аст. номи насаби ман тақдиров тақдиршоҳ қиноатович, номзади илмҳои педагогӣ, корманди хадамоти давлатӣ назорат дар соҳаи маориф. фарзанди ман қаноатзода Сорбони тақдиршоҳ, соли таваллудиш 1992. имсол худо насиб бошад донишгоҳи технологии Тоҷикистона бо ихтисоси менеҷменти молиявӣ хатм мекунам.